сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Москав аз донишгоҳтон маълумотнома гирифта биёед шуморо ба хизмат даъват намекунанд ва пассаяни регистратсия дар Федератсияи Русия доранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, аллакай аз номи видео маълуме ки дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем. То охир шаҳр тамошо кунед. Бародарони азизу меҳрубоне ки айни ҳол мара тамошо кардесен, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки як дақиқа пауза кунен, бидроен аз конкурси ма билет бихарен. Нархи билет аз конкурси ма 99 рубл мебошад. Нафарое ки тамошо кардесен, агар дтаи сетаи билет бихарен, мумкин ки пага рӯзи финала аниқ кунам. Ҳама каса як ҳаракат кунен ба хотири пешравии ма ва ба хотири дастгирӣ кардани ма. Номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис Хуршедович меброяд. Сумтона партоин ва чектона дар ҳами WhatsApp равон кунен. Ҳамагӣ 40 дона призай да конкурс. 2 нафаре ки аз ҳамада билети бисёр мехара рохат ба Дубай. Ҳушдори сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия. Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав ба ҳама шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид кард ва хушдоршон кард. Мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон аз муҳоҷирони корӣ дар Русия хостанд ки ба минтақаҳои наздисарҳадии ин кишвар бо Украина нараванд. Хитон айни ҳол медонем ки дар Федератсияи Русия чӣ вазъият муташаккил шидагиай. Аз ҳамин лиҳоз сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ба ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хотиррасон кард ки ба шаҳрҳое ки наздисарҳадӣ ба Украина мебошанд сафар накунанд. Сафорат дар Москав рӯзи 24 июн дар ҳушдоре ки ба муҳоҷирони тоҷик тасмимро ба таҳдид ба вазъияти амният дар кишвар иқомат пайванд дод. Аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ба ҷойҳои серодам ва чорабиниҳои оммавӣ, хусусан ба истифода аз мошини шахсии худ нараванд. Изофа шудааст дар огоҳиномаи сафорат. Аз ҳамин хотир сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хотиррасон карда гуфт ки ба ҳеҷ як фирефтаҳо дода нашаванд ва ба ҳеҷ куҷо сафар накунанд. Ва инчунин сафорат қайд намуд, ба шаҳрвандон гуфт, дар ҷойҳое ки серодам мебошад, дар тарабхонаҳо, дар ресторанҳо, дар мақсад бозорҳо кам гашту гузор кунанд. Ва фаромӯш накунем ки мо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон доимо дар фикри пешрафти ватани худмон бошем. Тамом. Тамошобинони азиз, ин буд як ахбороти муҳим хостем ки ба маълумоти ҳамаи муҳоҷирони тоҷик дар Федератсияи Русия қарор дошта бирасонем. Акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳотон ҷавоб бигиред. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Як аз нависондае ки акай Сорбон зинда бошӣ. Раҳмат барои фаҳмонданат аз хабарҳо. Саломат бошем бародарони азиз. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ҳар куҷое ки қарор дошта бошем. Боз як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум, акай илтимос ба саволам ҷавоб диҳед. Ман дар Россия студентам, дуюм курс. Одих дар Тоҷикистон равам, хизмат мехапа ё ки не? Пешакӣ раҳмат ака. Дар ҳолате ки шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон миёед, аз донишгоҳтон маълумотнома гирифта биёед, шуморо ба хизмат даъват намекунанд. Як каси дигар нависондаи худо садсолатон кунад бародар. Илтимос ба саволи ман ҷавоб медодем. Дар кадом ҳолат ба модар алимент баста мешавад? ё ки дар ҳолате ки занашу ҷудо шуда, яъне мисол мегирем ва фарзанд бо модари худаш мондагӣ нест, бо падар мондагие. Дар ин ҳолат мутобиқи қонунгузорӣ гирем, агар модарам метавонад ки ба фарзанд алимент биспорад. Алимент танҳо аз ҷониби падар ба фарзанд ситонида намешавад. ҳатто ҳолатҳое ҳастанд ки алимент аз ҷониби фарзанд ба падару модар ҳатто ситонида мешавад. Исор тиҷаи нависонда. Ассалому алайкум, ака бе документ қапат милитсия депорт мекунанд ё ки времени СИЗО? Не, депортация мекунанд, СИЗО намебаранд, танҳо спецприём мебаранд то ҳолате ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон равон карданшонанд. Як каси дигар нависонда ака саволи мара ҷавоб диҳед. Оё рост аст ки мегӯянд бе военӣ билет ЗАГС намекунанд? Не, ин гапҳои мардумиянд, ягон асос надоранд бародари азиз. Фирдавс нависонда. Ассалому алайкум, акаи Сорбон, падарам 59 сола мешавад. баъди як ҳафта паспорти РФ мегиранд. Агар паспорт гиранд, Украина мебаранд ё ин ки не?
нафарҳоеро мебаранд ки дар учёти военӣ ҳастанд, шаҳрвандии русияро доранд ва пассияни регистратсия дар федератсияи русия доранд ва ба номшон агар повистка биёяд. айни ҳол кира мебаранд, кира намебаранд, ҳичиш маълум нест, синни солша гуфта намешавад. танҳо гуфта мешавад ки нафарҳое ки шаҳрвандии русияро доранд ва пассияни регистратсия доранд, ҳамон нафарҳоро имконият ҳастае ки бибаранд шуд. Зикрулло нависонда: ассалому алайкум акаи сорумон созӣ, меган граница маҳкам шидай ака, ростай пешакӣ раҳмат. ҳамин савол бениҳоят бисёри бад нависондиянд бародарои азиз, аз сабабе ки вазъияти Россия айни ҳол хитон медонед безеб қарор дорад. Граница маҳкам шидагӣ нестай, худо хоҳад бо як видеои алоҳида мекунам ва мефаҳмонам маша. хитон медонед ки хабарҳои муҳими рӯза ма дар аввали видео мегум, ба хотире ки бисёр тамошо мекунанд аввали видеора одамҳо. як каси дигар нависондаи дар главнит ҳама воима менависӣ. хай сафората кучондиан дига ҷо бугохӣ. Тоба кардам худо ҷон барои просмотр шида иқа воима, иқа дурӯғ мегӯ. ма дар куҷо дурӯғ гуфтам? Ту бадбахт бесавод бошӣ, и айби ман нестай охӣ. Сафората кучондиан. Ту дар иҷа нависондае ки хай бинавис ки сафората ба дига ҷо кучондиан. ҳамин раҳози агар ман бинависонам, ин ҳамин қадар мешавад дар ковери ман. Барои ҳамин кӯтоҳ карда ба ҳамун маънову ба ҳамун мафҳум ягон ҷумла менависонем мо. ин чиза нафарҳое ки ақлу мафкураи хуб доранд, хуб қабул мекунанд ва хуб мефаҳманд. хчо Латипов нависондае: ассалому алайкум акаи сорбон, номерои хидмат мадад дар корай. ягон савол дошта бошӣ дар комментария бинависон, ба савола ҷавоб мегардонем ҳатман. як каси дигар нависондаи нафароне ки телефон кредит мегиранд, сумша наметиҳанд дар Россия. оқибати ин нафарон чӣ мешавад? Илтимос ҷавобша гап зан, ки ин хел нафарҳо бисёранд. мо дар ин мавзӯъ бисёр гуфтагӣ ҳастем, то ҳатто кредити симкартаро дар назар дорем. яъне симкарта 100 рубл ё 200 рубл қарздор мешавад. агар ки ҳамун симкарта ба номи шахсии хитон бошад, ба паспорти хитон гирифтагӣ бошед, барои пардохт накардани ана ҳамун 100-200 рубл шуморо запрет кардан метавонанд. ҳоло он ки нархи навои телефон 10,000-20,000 рубла дар бар мегирад. хитон хулосатона бубурорӣ накард. як каси дигар нависондаи Сорбонҷон: ҳамин хизмат дар Тоҷикистон то чанд солагие? мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон сину соли даъватшавӣ аз 18 то 27 солагӣ муқаррар шидагӣ. Акмал нависондаи: барои чӣ билет қимат шуд ба Тоҷикистон? ҳамия ҷавоб де. аз сабабе ки хитон медонед вазъияти Россия безебай ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бисёртар ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадастанд, мумкин ба ҳамин сабаб бошад. боз остальни сабабҳоша аниқша намедонам. як каси дигар нависондаи: ассалому алайкум ака, ман як ака дорам, метавонам сардори оила кунам хидмат. фарзанди калонӣ дар ҳама ҳолат метавонад ки худша сардори оила бикунад, дар ҳолате ки падар дар қайди ҳаёт набошаву модар хонашин бошад. а фарзанди хурдсол не, қонунгузорӣ иҷозат наметиҳад. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.